Ҳамада салом алайкум дӯстон, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо. Ин канали Номат Палангая. Шарипов Муҳаммад. Имрӯз барномаи хайрия. Лайк монданро фаромӯш накунед, давом метиҳем барномаро. Хайрия. яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. Нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чикор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. Тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтона зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. Марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% боварӣ қатъия дӯсто, муроҷиат кунед. Салом алайкум. Хуш омадем ба барнома. Дар барнома қарор доред шумо. мешнавен? гӯш кардисам. метавонед гап занед. гӯш мекунем шуморо. чӣ мушкилӣ доштен? сабаби муроҷиат. ман ба ми Россия омада будам, ба се кӯдак 1 сол мешада амиҷа. се кӯдакам дар як турини пиши нолифка зиндагӣ дорам, дар як подвал. ҳамроҳ бутун кампа дастгирӣ мекардам. овози чие пештон дар ягон чи гирёнай? кӯдакҳомай намиҷада ава як киш тифала киш. амро муваққатӣ кишен то вақти записа, баъдан бо гирён кунед, барое ки ҳамаю дар запис меояд овози чизотон. хоб гап занен арзихтона. шумо дар запис қарор дорем. ҳай мехоҳам ки камтар метавонистам кӯмак мекардам. чӣ мушкилӣ дорен шумо? се кӯдак хати омадагим дар ми Россия ина 1 сол меша юзупага дар як подвал зиндагӣ дорем. кӯдакҳом мактаб меран, ай тарафи мактаб жалват кардагиам ки хар қонуна шумо медонед. шавҳартон чӣ кор мекунад? қонуншад. ман шавҳар надорам. кӯдакҳо чанд қайнаанд? ина бача ҳеҷ гап надорам бача. азиз чанд соланд? калониш чанд қай? майдаки чанд қайна? намешавад телефон. ина бачаи калоним, ина бача наместан ки бинашонад. не маҷбур шон накун, баъдан проблема мешавад. видео удалиткунӣ сар мешавад баъд. баъд мушкили канали ма ҳамияе ки ба ма удалит намекунам. барои ҳамин маҷбур шон накун. кадомеш ки розӣ нестай набурорен. ана чанд қадар шид бешаваре шумо? ай 2013-2014 қариб муовақатиам кӯдакҳомам. а москва кай рафтен? ман самара омадагиам. то ест ки россия охи ҳамин ғарибӣ кай рафтен? ина моҳи 14 декабр овардагим кӯдакҳом. ина 1 сол шуд дар инҷа. 1 соле. хоб пеш аз ин дар тоҷикистон буден? пеш аз ин 1 сол худам омадам кор кардам, кӯдакҳома гирифтам овардам. ҳамин кори кардагима кӯдакҳома гирифтам овардам. яъне ки 2 солае дар умум дар россияен. хоб мушкили шумо чие ки муроҷиат карден дар видео як бор дига фаҳмонед? ми овардам кӯдакҳома дар ҳамиҷа документҳошона хай соз кардам. ҳамиқа ки 1 сол кор кардам, хай ҷамъ кардам, документҳоро соз кардам. моибанд ми ғалтидам, сарам ва гирифтага бинем ки шикаст сарам ки зардоб гирифт, натонистам кор карда. яъне ки ҳоло шумо кор намекунед? не оли навака уҷа корда буромадам, кор кардестам. ба ҳар ҳол 91 моҳ шуд кор кардестам. ман проблемаи шуморо фаҳмида натонистам. проблематонро фаҳмида натонистам. ҳаракат кунед фаҳмонед мада, барое ки ман вақти савол метиҳем шумо мегӯед ки ғалтидам, сарам зад, кор карда натонистам. баъдан мегӯм кор намекунед, мегӯед ки ҳоло кор мекунам.
мои сентябрда галдидум мои сентябрда галдим кор карда натонистам чи дар квартира моро берун кардам пули квартира дода натонистем хоб ҳоло дар берунен ҳозир дар як подвал зиндагӣ дорем моҳи октябра дар подвал зиндагӣ дорем хоб гӯш кунед апа шуморо тамошобин шуморо бинанда тамошо дора бар хотири оне ки кӯмактон кунам бояд мушкилии шуморо фаҳманд шумо мушкилитонро фаҳмонда натонистистин медонед ҳаракат кунед фаҳмонед мада не тамошобинда ма баъзе вақте як хел вақт саволтии ма дар назди бинанда груби мумкин бутова лекин бародаро шумо мара правил нафаҳмед тасаввур кунед ки ман савол натиём дар ҳамин барнома шумо чӣ гӯш мекунед аз ҳамин агар ман савол натиём и ҳеҷ намега мега ман мушкилӣ дорам мега мада кӯмак кунед тамом ба ҳамин ҳамада хайр то барномаҳои оянда но чӣ мушкилӣ дорад барои чӣ хотир чӣ ба кӯмак хеле фалон беҳмадон ҳеҷ чиз нофаҳмо мемонад барои ҳам хотир дар савол додани ман эрод нагирен нагӯед ки саволи груби дод и хел гирифт хел гирифт ина мо ҳозир мегӯм ман нафаҳмидем чӣ мушкилӣ дорам ами апа ва мепурсум барои чӣ хотир то ки шумо ҳам фаҳмед яъне ки россия омадагиай муддати 2 сола дар россияй пас чӣ проблема кор карда наметавонам не ғалтида хай сарсоста боша кор мекунам ай квартира пул надоштиам дар квартира сиршон кардан не ҳоло дар подвал зиндагӣ мекунам подвал и минусовой этаж мешавад яъне ки подвал ба мафҳуме ки дурунш ранги хонае яъне ки чӣ проблема фаҳмидем мара ман нафаҳмидестам проблемара ва мо мепурсем ки фаҳмем проблемара хуш апа гап занем ва ин нолёвка меган ва ранги як чи айда масалан минусовой этаж чизе ки минусовой этаж подвал меганша баъд и дута дар дора як дарша маҳкам карагему тарафча глем задагему парда милата пата задем маҳкам карагем серамно хунукӣ медирояд яъне ки ҷотон хунука ҳамрӯза ман дар тоҷикистонам хона гудак надорам дар тоҷикистонам ба мисе гудак фақат дар исусу гуфти гапо проблема як хонаи отам ки ҳастай оҷуда мисори як келон монай дар оҷа ман дар оҷам зисти зиндагӣ надорам ҷои зист надорам ки бирам дар ин ҷамъ омадам ами хел ранги басе гудак дар ҳамиҷа мойбанда мондам ҳозир кор карестам як гудак кор мекунам нафаҳмидам мо чӣ гуна кӯмак карда метавонем мехоҳам як камтар кӯмак кунам ки ман мехалам як ҷои зист ё мушинам тоҷикистон бирам дар оҷа надорам биҷо мерам нафаҳмо падартона раҳмат ана ман ҳамира гуфтестам яъне ки дидем бародаро мо то савол ҷавоб намекардем ба ин масъала намерасидем яъне ки напа мехоҳад ки хона бигирад дуруст сари масъала ҳамия бародарои муҳтарам вақте ки дар барномаҳои хайрия муроҷиат мекунен гап мезанен мақсад сути гапа гап занен асоси гапа гап занен чунки фаҳмо бошад дар бинанда мардуме ки тамошо дора шуморо мардуме ки метавона шуморо дастгирӣ куна вай бояд фаҳма мушкилитра то ки тира кӯмак куна ва як хел одама хафа нашавен ман агар кинҷиковӣ карда то савол ҷавоб накунам намефаҳмеш чӣ мушкилӣ дора мебура меяе ки ман мушкилӣ дорам хай дастгирӣ кунан ба ин намешава бояд мардума ту фаҳмони мушкилита чӣ мушкилӣ дорӣ ва дар асоси чӣ бояд тара дастгирӣ кунан мушкилӣ доштан ман мушкилӣ дорам 90% бинандам 90% аҳолӣ мушкилӣ дора но ҳамаёро кӯмак карда намешава бояд мушкилӣ уважителни боша як мушкилӣ боша ки зарур меган ку хал вақте боло экран мебура вай зарурай вай дигар роҳ надора вай маҷбурай ана ҳамун зарурию ана ҳамун маҷбурита ту бугӯ ва бинанда бина ки дар аслам ту маҷбурӣ ту зарурӣ ба ҳамин кор баъдан тура кӯмак мекунад мақсад ман метавонам ман шуморо рад намекунам ман шуморо қабул мекунам лекин просто баромада гуфтан ки мада пул бигзаронен ба ин намешава намекунам мардум кӯмак мара дуруст фаҳмем бародаро хафа нашен ай тарзи гапзани ма метавонад ки сахт ба назар бираса лекин и груб ба ҳисоб намешава барои он хотире ки мегӯянд ки ҳақиқат талхай чизи рост ҳамин хелай одам да ман хефел дорам ки ман сюсю кард намекунам хеле шайтонӣ вореку ранги каналҳои лангулишонда хайна бародарите ман открита прямо гап мезанам бародаро открита прямо
кӯмак кардан дар кораи мушкилӣ дора так кӯмакш мекунем, мушкилӣ надора мебурорем шаки мушкилӣ надора. дар саволҷавобмон дар гапҳомон ҳамаша муайян мекунем. Ман ҳама хел одамам кайсда маъқуле кайсда маъқул нестай тамошо накуна отписатсия куна мада муроҷиат накуна. Ман одами прямоям, ман рост гап мезанам, ман ҳақ гап мезанам, ман сукат намекунам, ман гавнора дар пичоқи қанфит намепечонам, дар як кас наметиҳам. Ман ҳама хел одамам, ман ҳама хел табиат дорам. хоб бахшиш зиёд апа сарам гарм шид. Ман бисёр одамо қади гап мезанам, ҳамин масъаларо бисёри бад мешава ҳамин хел коро. Вақте ки ман савол ҷавоб мекунам баъд менависанд дар комментария ки ҳама одам баромадай барои кӯмак баромадай ту саволу боронш кардаси. Ох ман савол натиҳам намешава апа, ман савол натиҳам намешава. Ман гап зада наметонам. Ман масалан ман зурум омадаи вақте ки масалан рӯзе ки бар хеле мебурӣ гав мезанӣ хитагу мекунӣ изом мека шар медорӣ. Вот именно вақте ки ман савол тиҳам уже ба метонед шумо гап занед. ҳо савол ти ман ҷавоб метиҳам. хоб мушкилии апа дар оне ҳастае ки хона надора ва муроҷиаташ дар мо ба оне ҳастае ки бояд хона бигира. пас мо шумода савол мешава барои чӣ мо бояд япада кӯмак кунем. яъне ки муайян кардан дар корае ки то кадом андоза зарура. оё зарур ҳаст ё ин ки нест. мо инро аз куҷо мефаҳмем? бале бо савол метиҳем. яъне ки савол ба шумо апа чӣ ба бояд мардум дар шумо кӯмак кунанд? зарурияти шумо дар чие? ҳамин қадр зарурам ки дар ягон ҷо не дар иҷа не дар тоҷикистон хонаву дар надорам. 3 та кӯдак дорам. фақат бисёри ман гап шинав дар ҷое ки мерам ҷой мешам 3 кӯдак дорам. зиндагӣ ҳеҷ осудагӣ нест. ҳамин як кулбачае дошта бошӣ ай худат боша кишинӣ ҳамин қаш басанда. хоб яъне ки зарурияти ин апа дар оне ҳастае ки 3 кӯдак дора, шавҳар надора ва зиндагӣ барои чунин одам душворе. чунки ҳоло душворе ки як одам худша нигоҳубин куна або 3 кӯдака нигоҳубин кардан. кӯдаки шумо майдааш чанд солае ва калониш чанд солае? калоним 2009 2011 дорам 2012. 2009 2011 2012 ҳамаи фарзандоне ки хароҷотҳои зиёд доранд дар рафти зиндагишон. сару либосе ки ҳар сола размерҳои дига мешава ва худтон мефаҳмем ва мактаб намераванд гуфте на? не мактаб рафтан кӯдакҳо то сентябр кӯдакҳо ма тонистам айдаш бурам дар мактаб да мондумшона мактаб рафтан дига дар хона ки ховшон ки набурда дар хона як ду маҳал барф зад камтар ханакӣ кард кӯдакҳо бисёре рафтан дар мактаб ховшон бурдиянд ба тарафи мактаб ки ин шуба итар масалан ин хел кӯдакҳо чӣ хел зиндагӣ доранд масалан ва ё уже хит кардия хашмон қонуна медонем ки қонун чӣ хел аст. маълимаш омадак маълимаи бачаи калоним омад ки кӯдак расирахш намедонад кали завлёни гуфтам пуркӣ натонистам ҳамаро баъд омад ки дид гуфт ки як бор агар пеши ваид мемонем та ки ҷо зиста нағз кун кӯдакҳо условияш нағз боша набоша ёхи модарӣ маҳрум мешӣ. яъне ки хатар сабаби дигараш оне ҳастае ки айни замон ин модара аз хотири камбудии зиндагӣ хатар таҳдид дора ки мумкин ки аз ҳуқуқи модарӣ маҳрум кунанд шуд чунки мумкин нестае фарзандора дар чунин условия нигоҳубин кунӣ. яъне ки фаҳмиден сабаби дуюми зарурият яъне ки хатар болои кӯдакҳо ва дар умум фаҳмои ҳамада ки бале ниёзманд ҳисоб мешава ин модар. хоб ягон чизи иловагии дигар ҳастае? ман намеқавмон хай сарам задагӣ зардоб гирифтагӣ то чанд қадр шуд рафтестам банкҳо ишта барои оператсия кунам ман 3 кӯдак дорам ман кӯдаки ман ишка нигоҳ намекуна ман ами чӣ хелшам 2 кӯдак ман нигоҳубин кунам ман та басанда. ҳоло шумо чӣ кор мекунед? ман як ҷода як 16 этажкара мешум фарошкор мекунам 8000 ойлик мегирам дуғор кор мекунам 4400 мегирам я магазина мешум 14000 мегирам. и чанда кор шид? ман ягон бор дастам нагирифтам 3 кор мекунам ҳамин авай да дастам ягон боре хеле
پولی کلان گرفتم امی 14,000 میگیرم که یا مگازین میبرم یک دکتر دارو میگیرم یا کورس میشه یا سلفا میشن گریب میشن همه خیلی هیچی نمیمونه نزمیستان شده پاپشی ماپشی نگرفتم ولی бале тасаввур кунед бардоро кор хеле ҳам душвора кор хеле ҳам вазнинай агар ки мо бигем ки мисол одаме боша ки кор намекунам буромадаи видео карда сайдо кӯмакш кунанд мо дар чунин ҳолат нестем ма чунин одаморо шум мебинем худам шум мебинем ки кор намекунанд ягон баҳона мекунанд ба мебуроянд ҳаракат мекунанд ки мардум кӯмакшон кунад ин ҳолат тамо мебинем ки ин апа як ҷо нест се ҷода кор мекунад лекин корош ӯ корое нестае ки зиндагиша рост карда битонад ва дар ин подвале ки шумо гуфтен зиндагӣ мекунем бо дар ин ба фикрам ки сума месупорена پولی آب و سیبت چه میسپرم ده همه طرف 16 ایتاشکره میشم 8,000 میتیم ما دوار کار که میکنم ده همه کارخانه ای طرف همه جکی ابایو همه ویا دو دانمکی همجا کار کن به شرط میتیم تا گفتن دواره کار میکنی 5 تا پیشی 5 پدیزه برفش می روی گفتن مسورش میگیری همه جمعی به پول میشینی پول آب و سیبت چه میسپرم خیلی شما که با خیلی حساب کنیم به پول حساب نمیشه و اگر که ҳамун коро ки дар ҳамун дом мекунен агар ки ба зиндагӣ намекарден барои ӯ бояд ки маош мегирифтен дуруст получается ки ҳамун маоштон дар инҷа сарф мешавад яъне ки дар давоми рӯз тақрибан тамоми давоми рӯз шумо бандена дар ин коро да ма ҳамин рӯз то бегара дар корам мерам се коро мекунам ҳамин рӯз навчуғот омадам ки 5-10 минут шуда хона дуромаданма барои барнома ҳа хоб инам хеле дӯсто чӣ карта дорен апа шумо ман картаи ами тарафи корхонаам дорум як бор ай картам 30,000 чӣ шуда кадоми кредит дарафтак намедонам саатҳои яки шав дуи шав телефон картам пулша гирифтам 6,000 да картам буд 30,000 қарздор шуда картам вале карта чӣ ҳастаю дилпурӣ неста картам пас чӣ кор мо бояд кунем ҳоло интизор шавем то картаи навтона карта ман номером ҳама картаю номерои язнама дар баёш кардагим гуфтам ай номери худу мегирам дар номери худу мемонам пул синимат мешам намедонам ки ай шумо чанд қаши дамо муроҷиат кардасин ман иш қариб шуморо як моҳ шуд гуфтастам давоми як моҳаш ки шумо да ман муроҷиат кардагин баъд то ҳолора шумо карта тайёр накардин карта ман ох карта ҳаста як мавзитем дилпурӣ неста картам номери охе апа нигоҳ кунен апаҷон нигоҳ кун садқаи номтон бошам шумо давоми як моҳае ки мара ҷустуҷӯ дорен маълумае ки имрӯз пага меёвен ина ёфтен шумо ман рӯз шуморо сабт кардастам ҳамин рӯз ҷумъае рӯзи ҳамин барномае ҳамин рӯз барноматон мебурояд ина мо чӣ кор кунем шумо мегӯем ки картаи дилпир надорум биём картаи хаймонем номери шумо рози моро мардум тамошо дора мардум ягон кас ба хеле дилнопурӣ кӯмак намекунад таваккал ба худо картара мебинем номерои телефона язнама мондагем ай химона намондем ки чӣ меша рӯз мегирам те номерора ҳама 07 ку баъдан дар чат роё мекунем ман дар монтаж мемонам майяш ята карта дорена дар карти Сбербанк май магазинай карти чиём ВТБ май мамо дувор май яъне ки ду карта дорен ҳо кадомшае ки он қадар дилпир набудагиш ҳардуш ба як номерай ай ҳарду синимат меша ай ҳарди картаотон сум синимат мекунанд ҳо саат яки шаб бо айма карти ВТБ 30,000 вашдак ами ягон бо худам ай уш чанд сум шид
اوش 30,000 کردیت رفتم 30 تا کردیت سپردم محکم Кредити ки کردم буд? Кредити ки буд? کردیت همون карта ай طرف کارخانه карта دادن من و او карта Кредити кира шумо супурдин 300,000? همون карта خدمت Яъне ки кредити хитона? ها یک Охай кредити хитон боша, гӯш кине напа. Кредити хитон боша, пас мегӯян ки сум синимат мекунад. Ки синимат мекунад? خیلی من نتونستم من نفهمیدم او карти کردیت نی карта بوده مرا دادم افت من خیلی کردیت نی карта نتیه کششه ای شد نکشتیانو ای карта کشتیان карта را مرا دادن ای کارخانه گرفتم ای طرف کارخانه ویتیبی карта گرفتم و 8,000 گذشتگ من 6,000 موندگی بوده همون картам 6,000 مونده بود هوای هم خیلی پول سینما یکم خودم خرید کردم گفتم چی به карти من پولش تمام نمیشه چند باره که خودم خرید کردم яъне ки ягон кас аз шумо сум нагирифта па кредитни картаам хеле аст оз мегӯ ки харид кардам чи ба сумаш тамом намешава вай минусавой мерава вақте ки сум партофтем вая мегира بعد من سوم نگذارم که من خرید کردم بعد ساعتای یک شب دوی شب پول سینیمت میشه با 2,000 پول 2,000 1,500 ای картам پول میگیرم همه خیلی 30,000 شده بعد گفتم با یزنم رفت کردید ما محکم کرده که نومیرو ما گرفت همه خیلی گرفت хоб биёен ма ба сарам гичидаг биёен кадом картатон ҳама хе кор намекунад кадом картатонда шаво симат намекунад карти Сбербанк میمونم шаво симат намекунад ай картатон дуруст هیچ باوری ندارم аллоҳ сабрм те خیلی مایل хоб апа нигоҳ кунед мо барномаро сабт кардем ма ози бо баъди бо сабт дорум ма сарам нашкана барномаро сабт кардем гирифтем картара ма дар чат дама роӣ мекунен баъдан ма дар монтаж мемонам ҳозир шумо хушрӯ фикр кунен ба хулосаи аниқ биёен кадом картара мо мемонем ҳамун рақамҳои телефоне ки дар ҳамун карта пайвастае бо ном фамилияе ки дар карта алоқамандӣ дорад дама роӣ кунем ки ина мо ба ҳамун хулоса омадем ҳамира мемонем ман мемонам шо хуб апа саломат бошен аллоҳ нигаҳбонтон боша баракатча аллоҳ тия ҳаракатча мо мекунем хуб апа رحمت хуб саломат бошед бародаро илтимос мара дуруст фаҳмен бо як бор дига мегӯм баъзе видеоҳое мешавад ки мада менависонанд ки мақсад саволҷавоб мекунӣ детектив воре мепурсӣ ё ки дигар хел ё ки тарзи гапзанӣ сахт меравад ё ки дигараш бародаро ман ҳамин хел кушод гапзанам бо як бор дига мегӯм ман гавноро дар пӯчоқи қанфит печонда наметиҳум да мардум шумо нигоҳ накунед ки шасти гапзанӣ ма сахт ба назар мераса ё ки мулоим шумо гӯш кунед ки ман чӣ мегӯм ина гӯш кунед ва одамое ки дар барномаи хайрия мебуранд ё ки дар дигар барномаҳо мебуранд агар ки ман рад мекардам ӯро кӯмак карданда ман дар умум видеошон намекардам фаҳмидед дар ҳолате ки ман видеошон кардагиам пас дига дар ҷа ягон ҷои гап чапи зиёдӣ неста ишон фаҳмидан дар корае ки газет менависанд барои муроҷиат кардан галасавои 10-15 минута мемонанд лекин вақте ки занг мезанӣ хап места ва як чиз дига баъзеҳо мегӯянд ки вақте ки галасавой мемонанд ман мегӯм фалон вақт тайёр шен омода шен ман зангтон мезанам барномаро мегзаронем мега ака намешавад пешакӣ занг бизанем ку бинем дига бародаро ман пешакӣ маслиҳат намекунам ман ниёзманд вақте ки менависа мегам ман мушкилӣ дорам ман вақти соати муайян мекунам зангш мезанам чӣ гунае ки диден ҳамаша дар камера мо гап мезанем фаҳмиден ман пешакӣ маслиҳат намекунам инам ба назар бигирен вақти мара бисёр дар ҳамин чизо нагирен ки биё пешакӣ занг биза бо мо гап занем ман пешакӣ занг ман як бора занг мезанам як бор занг мезанам ҳамун занг сабт мешавад ман пешакӣ масъулият намекунам ки ба шумои хел бигӯен ба оно хел нагӯен ба ин хел не ман маслиҳат намекунам и реальный процесс ай хуб дӯстон бетараф набошен кӯмак карданда рақамошон дар болои экран
лайк монданро фаромӯш накунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Барои шумо хайр, нома бошум, сабти барномаи дигар шахса мегзарам.